ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам ва подписчикони ҳамешагии ютуб канали мо Насим ТВ. Дӯстон, рӯзи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. имрӯз мо қарор дорем дар ноҳияи Рӯдаки, яъне ки дар Ленинский район баҳри шумо мо квартирае ки навсохтумон аз нол, яъне ки сохтаесан айни ҳол пешпардохт ин бародармон 30-40% айни ҳол мо дар офис қарор дорем. Мехезем миёен ба кадмина ки духонага, сехонага аз дуюм этаж, аз якум этаж, мисол якум этажаш поли магазин мешавад. Нафароне ки мақсад дӯстони азиз мехоҳед ки магазиншам бигирен ё ки аренда бигирен, ё ки мақсад бихаренша, марҳамат аз котлован ба шуморо бо нархҳои дастрас бениҳоят арзон аз 45 квадрат то 83 квадрат баҳри шумо дӯстони азиз, яъне ки пешкаш мекунем. Пешпардохт 30-40%, яъне ки пардохт мекунем пешакӣ дӯстон. Дар ҳамин офис миёин меспорин, ҳамаи ҳуҷҷатҳо, нотариус ҳамаша қоидавӣ мекунем бародармон, яъне ки чанд сол дар ҳамин кор таҷрибаи корӣ дорад. Хулоса дӯстони азиз, аз котлован мехоҳед ки бигирен, аз кадом этаже ки бихоҳед, ин дом худаш худо хоҳад гуфтага ки мақсад дер ҳам 1 сол тайёр мешавад. Хонара 1 сол пас коробка қабул мекунем бародари азиз. ҷой беҳтарин мақсад дар наздикаш ҳама чиз ҳаст дӯстони азиз. ҷой мисол дар мошинбозор қариб дӯстони азиз. Аз ин тараф мақсад ки 46 аз 46 меоед, хулоса қариб дӯстон. ҷои беҳтарин, шароитҳои ҳама тарафа хуб дорад. Нафароне ки масалан маблағи кам доред, мехоҳед ки дастшам оҳиста битиҳен, 30-40% дӯстон пешпардохт мекунем. Баъдан 1 сол пас миёен хонара худо хоҳад бо хости худо яъне ки қабул мекунем дӯстони азиз. Гуфтем ки аз 45 квадрат то 83 квадрат ҳастад. Аз кадом этаже ки хоҳад мақсад бихоҳен, аз якум этаж, чорум этаж, дом худаш 12 этажа мешавад. Ҳозир айни ҳол чандша мақсад ки гири харидорӣ кардиян, шумоам дарҳол харидорӣ кардан, ҳар моҳ мақсад ки пардохт кардан мегирем. мо дӯстон рӯз мерем котлована, яъне ки сиёмка мекунем, баҳри шумо нишон медиҳам ки чӣ хел аста неста. Адресам гап мезанем, ҳама каса биёен дӯстон харидорӣ кунен, 30-40% мақсад пешакӣ мекунем, баъдан ҳар моҳа пардохт кардан мегирем. боқӣ сарбаланд бошед, навора бо диққат тамошо кунед, худо хоҳад беҳтарин навошидагӣ. Дӯстони азиз, нигоҳ кунед, аз ин тараф аз заправкаи Фирӯз меоен, инҷа яъне ки чораҳаи Эшонбобош мегӯянд, инҷа нотариусай барои масъала ҳуҷҷатҳо тахт кардан. Мошинбозор, яъне ки аз ин тараф ба мошинбозор хати меоед, инҷо бошад чораҳа, яъне ки чораҳа Эшонбобош мегӯянд. Ай тараф нафароне ки аз шаҳр омадани бошанд дӯстони азиз, ай тараф ай 46 микрорайон меоянд. Хулоса ин инҷа офиси бародармон аст. Меоянд дар ҳаминҷа ҳамаша ҳуҷҷатгузорӣ карда, тахт карда, худо хоҳад иншоалло ки дар муддати кӯтоҳ квартираҳои шуморо тайёр карда медиҳад дӯстон. Хуб, мерем тарафи котлован бародари азиз, ина нигоҳ кунед, дар ҳамин тараф дом шудестай, ҳамин доми ҳамин бародарам ки 12 ошона мешавад дӯстон. Хоб ин инҷа гуфтем ки аз 46 микрорайон меоед, рост ҳамин хел дар инҷа худо хоҳад дом мешавад. Ана инҷа офиси бародарам аст. Мехезем меоед дар офис ҳамаша тахт карда, пешакӣ 30-40% мақсад пардохт мекунем, ҳар моҳа платит кардан мегирем дӯстони азиз. Ин инҷа нотариусай гуфтем чӣ хеле ки дар навод қайд кардем. Ин инҷа бошад чораҳаи Эшонбобо. Дарш мерем дӯстони азиз, нишон метиҳем мақсад ки чӣ хел проектка кашидесан 12 этажа. ошона мешавад. ина нигоҳ кунед дӯстони азиз. Пешпардохт ана 30-40% пешпардохт мекунем дӯстон. ин айни ҳол худо хоҳад гуфтага ки мақсад дар 1 сол иншоалло ки кори бародармон полин ба анҷом мерасад. 12 этажа мешавад. Аз кадом этаже ки лозимтон бошад дӯстони азиз, меоем пешпардохт мекунем. худо хоҳад дар муддати 1 сол мақсад ки чӣ мекунем. ина дӯстон нигоҳ кунем чӣ хел мақсад ки ҳозирам сохтмонаш рафтесай, дер гуфтага дӯстон 11 то 12 то 1 сола иншаалло ки хонаҳотона бо проекти хуб мақсад ки қабул мекунем дӯстони азиз. мо адресша гуфтем, Ленинский район, қариби Мошинбозор,
یعنی که چهارراهه ایشان بابا گفتیم دوستان عزیز، پیش نزد заправкаи فیروز. نه دوستان خب 12 этажа мешавад. Лифт ҳама тарафа иншаллоҳ ки мегӯям мақсад ки ҳама тарафа мешавад дӯстон. рақамоша дар рӯи экран мемонам. нафароне ки ҳамин хел маблағи кам дорен дӯстони азиз, мехоҳед ки ҳар моҳ пардохт кунед. барои нафароне ки дар Федератсияи Россия ҳастанд дӯстони азиз, беҳтарин шанс барои шумо аст, чунки ҳар моҳа маоштон намегирем. даи бародаромон яъне ки пардохт кардан мегирем. худо хоҳад яъне ки хечтон баланд рафтан мегирад. хонатон сохтумон идома рафтааст. خب دوستان عزیز، رقم صاحبی همین باودار من در تگ نوار مدگیم صاحبی همین دومی که برداشته است. میمونم در تماس باشید. حتما از نام یوتیوب ما، سایت ما نسرین تج سلام رسونید. گفتن دوستان، گفتن در اول نوار باز قید میکنیم که پیش پرداخت، یعنی که خب پیش پرداخت دوستان 30-40%. زنده و سربلند باشید. الله مهربان نگهبان باشد. حتما در تماس باشید.